ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. имрӯз қати соҷида бо келинам тасмим гирифтем ки қурутоб омода мекунем ва ҳам барои шумо навор мекунем. барои онҳое ки ба канали мо нав пайваст шуданд, соҷида келини ман аст, зодаи шаҳри Кӯлоб аст. саволҳо зиёд мешавад ки келинатон дар куҷо зиндагӣ мекунад. келини ман алоҳида зиндагӣ мекунад ҳамроҳи фарзандам ва наберам. 1 сол қати мо зиндагӣ карданд ва 1 сол пас хонашона алоҳида кардем. то омода шудани қурутоб қати шумо суҳбат мекунем оиди ширкати Атомӣ ва чӣ гуна команда сохтан ва корро оғоз кардан дар ҳамин ширкати бонуфуз. тамошобинони гиромӣ, барои шумо хотиррасон мекунам ки санаи 6 декабри соли ҷорӣ дар шаҳри Москва чорабинии бо шукӯҳ баргузор мегардад. агар хоҳиши иштирок кардан дошта бошед, марҳамат ба командаи мо пайваст шавед, бо мо ҳамкорӣ кунед ва шумо низ дар чунин чорабиниҳои бо шукӯҳ иштирок варзед. барои номнавис шудан ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. рақамҳои телефонии ман аст духтаро, марҳамат нависед, оиди кор маълумот медиҳам. سفر کردم برای دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم برای دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمانی رویت مادری جان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمانی رویت مادری جان. شدم پزمانی رویت مادری جان. инҷо қурутоби мо ҳам омода шуд. келинам беҳад духтари чақон аст. мобайни ним соат ба бо самбуса ҳам тайёр кард барои ороиш додан. ба ман бисёр суол медиҳанд ки сирри келиндорӣ дар чист ки келин хуштомандро ҳамчун модар қабул кунад. сирри келиндорӣ, занҳои азиз, дар як чиз аст. вақте ки фарзанди як касро шумо ҳамчун фарзанди худатон қабул мекунед, меҳру муҳаббат медиҳед, ана он вақт келин хуштомандро дӯст медорад ва чун модар қабул мекунад. духтарои азиз, ман заказҳои корея гирифтам ва ҳозир дар бораи маҳсулотҳои бо сифати кореягӣ барои шумо маълумот медиҳам. имрӯз оиди ана ҳамин бисурӣ маҳсулот барои мардҳо барои шумо маълумот медиҳам. ин чиз дар асоси женшен истеҳсол кардагӣ маҳз барои мардҳо ҳаст. дар дохили ин қуттича 30 дона аст, яъне курси 1 моҳа. ин монанди хемохем, монанди дигар бадҳои ширкати Атомӣ истеъмол карда мешавад. дар як рӯз 1 стики шиками серба истеъмол мекунед. ҳозир мекушоем, мебинем 30 дона аст. ҳар рӯз 1 донагӣ шиками серба истеъмол мекунед. монанди капсула аст. дар дохили ана ҳамин стик монанди капсула.
барои заказ ва маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. ин бошад духтаро витамин Б барои аз воспаления организми моро ҳимоя кардан фоидаи калон дорад. аз рехтани мӯйҳо, аз тунук шудани нохунҳо беҳад фоида дорад. умуман барои воспаления организмро ҳимоя мекунад. аз воспаления, аз инфекция, аз простудные заболевания организми моро ҳимоя мекунад. ана ин бошад духтаро ин коллаген. коллаген барои мӯйҳо, пӯсти рӯй, аз рехтани мӯй, барои дарди пойҳо, дарди буғумҳо, мушакҳоро бартараф кардан беҳад фоида дорад. дар дохили ин 14 дона аст. ҳозир мебинем. бале 14 дона аст духтаро. ҳар рӯз якдонагӣ ҳамаи маҳсулотҳоро, ҳамаи бадҳои ширкати Атомӣ шиками серба истеъмол карда мешавад, ғайри спирулина. ана ҳамин хел бутилкачаҳова. дар дохили бутилкача беҳад қулай аст барои роҳ гирифтан ҳамроҳи худатон. беҳад қулай аст. ана духтаро заказ аз сайти Корея мешавад. ин бошад турмацин. турмацин ҳам инчунин аз артрит, артроз, дарди пойҳо, дарди мушакҳо, дарди буғумҳо, остеопороз якҷоя бо ана ҳамин триактивни калсий истеъмол карда мешавад. якҷоя бо триактивни калсий истеъмол кунед ҳам мешавад. калсий триактивни аз 3 сола иҷозат, аз 3 сола боло, кӯдакои аз 3 сола боло метавонанд истеъмол кунанд. ина инҷа 3+. баъдан духтаро боз як маҳсулоти новинкаи ширкати Атомӣ далгалетия мегӯянд. ин ҳам дар асоси красный женьшень, онҳое ки кӯдакошон беқувват, бемадор, барои кӯдакҳо ҳам мешавад додан. беқувват, бемадор, мактабхонаи шумо қувват надоранд ки саҳарӣ хеста мактаб равана. баъдам барои худатон онҳое ки тез ба воспаленияҳо гирифтор мешаванд, яъне шамолкашӣ, ба вирусные заболеванияҳо тез гирифтор мешаванд, метавонанд аз ҳамин истеъмол кунанд. дар асоси женьшень, мандарин, яъне цитрусовый сохташудагӣ, истеҳсол кардашудагӣ. марҳамат, барои заказ нависед, барои шумо маълумот медиҳам. ана духтаро 30 дона дар дохили ин 30 стик ҳаст. ана ҳамин хел монанди хему хем дар дохили об аралаш мекунем ва истеъмол мекунем. шиками серба духтаро курси 1 моҳа. барои заказ, барои маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран нависед.